ضياء منه القمر يستحيي، كل النساء تود أن تكون مثلك يا عيشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلب خير المرسلين، في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك له حب من يحبه، فصرت أحب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. ضياء منه القمر يستحيي، كل النساء تود أن تكون مثلك يا عيشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلب خير المرسلين، في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз як рӯзи истироҳатӣ, рӯзи якшанбе. имрӯз ҳар киси ярмарка. ман ярмарка гӯштхарӣ омадам. ҳама татарою амхали башкирою амино хулоса ҳами узбеку ҳамаямиё ҳами бозор меоянд савдо кунӣ. ҳамашон дар инҷо хона доранд. масалан гоҳ молшона мекушанд, гӯштфурӯшӣ, яхелш зелен фурӯшӣ, ана болгарский фурӯшӣ, инам хеле мебиёянд. баъд и шаҳри мо шаҳри ҷои тарбиз буда. ана тарбиз беҳадда иҷа ширин, хушрӯ, арзон. як тарбизи калони баъд не средниша мегирӣ 130 рубл, 150 рубл. калониш 200 рубл. калониш мана мегирам, барое ки ҳамаёро мо хурда наметонем. як тайми средниша мегирем, ҳама мо ба ҳазур да канца мехӯремаш як рӯза. як хурда идани айсар то бигара. инам хе мошин бисёра, ай одам да мошин бисёра. ҳозир мерасам, бо хай майда чайда мегирам. укарат гӯштои гирифтагӣ менаванд 2 ҳафта хӯрдем. манту кадему майда чайда када хӯрдем. ана опага иншоаллоҳ душанбе мешавад, рӯза мегирем. анамихел саҳарай соат 9 саҳар 9 соат 9 саҳарай тамошо када мере. Ой, извините, надидам дугонама. Гулкапустам дидесам, гулкапуста нағз мебинам. дар хамкати бирён мекунӣ, нағз мебинам. помидорои ай агаратошу мана картишкаи нав биромада. картошка инҷида зардолуям хушрӯ мешуда. ана зардолу калони бад не хай майдача. ман ҳозир бояд вайравам номушчай. аввал гӯшта гирам, баъд шира гирам. баъди субҳ омадан майда чайда мегирам. пиёзи сирхам биромада. ассалам гирифтан дар кор. Запах на вкус, аромат какой. Горбуши есть свежего вылова. В этом месте да. Срок реализации рыбы полгода. Так, где у меня видео, да?
вихода, короче, и классно. میرم از اینجا گوش بدم که جای هم جودا بوده یا که من گذشته میشه اصلای توزه اسمش دیگه لیبوسه بشوه من اینجای گوش داشتم خیلی گوشت گرفتم تماشا بینم 600 روبل لحمی خوده گرفتم بعد استخوان دورک و یک کافی دست برای استخوان دورک برای خامشو گرفتم یک تربوزی کلان گرفتم که تربوزی با مزه خشک دیگه یک تا شیر خونگی گرفتم که یکی بونه بره با یک تا دیگه گل کپو همین سحری گفت اگراتون چیندگیم 150 روبل گل کپوست دوشنبه حد سویج خشرو کمی هر یک روزی شنبه بگه کسی گفت یک تا گوی نه ما میکشم گفت میبیارم سودا میکنم نمیخوای گوشت اکرات 3000 بوده گرفتم 3000 тамошобинони азизу меҳрубон ӯ карат гӯштро майда кардагӣ будам ҳамихе да корзинкаами холодильник гирифтагӣ будам бисёри шумо навистем ки амина пакетако дагир рости гап ман ҳамон вақт рафта пакетак харидагӣ будам вақте ки ман хона омадам пакета дидам вай пиши вай пилёнка будай вай пакет барои заморозка набудай барои ҳамин қамхе мондагӣ будам агар видеоҳои пешинаи ман дидагӣ бошед манам фақат пакети заморозка да гӯштҳои заморозид мекунам ҳатто специально барои ҳамин заморозка ҳаста пакетако ҳам ходи мегирам постоянно ана баъд кадомаш барои чи барои хомшур боша барои хомшурбо менависам масалан ях мекунам намефаҳмӣ барои самбусаша барои самбуса менависам мантуша манту нависта ҳамхе заморозид мекунам миннатдории хидмат ба ҳар яки шумо мерасонам барои суханҳои беҳтаринтон аз ҳамаи шумо миннатдорам ки ҳатто дар ватсап суханҳои беҳтаринтон роӣ мекунед ва шод ҳастем ки ҳар вақте ки видео мепартом миннатдорӣ мекунед дар ватсапам худои худовандо ҳама он шахсоне ки моро дастгирӣ мекунанд ҳамаи он шахсоне ки наворҳои моро тамошо мекунанд ҳар куҷое ки ҳастанд дар паноҳи исмати худаш нигаҳбон боша ҳамаи шуморо хушбахтиҳои ин дунё охирата насибтон бигардонад ва ҳамаи бемориҳои мову шуморо худои худовандо шифои комил ато бигардона ҳамаи он шахсоне ки дар ҳабсхона ҳастанд илоҳи нам тезтарак озод шаванд пеши оилаи худ биёянд пеши наздикони худ биёянд ва ҳама он занҳое ки бефарзанд ҳастанд худои худовандо аз ин меваи ширини биҳишт онҳорам бархурдор бигардон ки онҳорам соҳиби фарзанд бигарданд ҳамеша ман дар ҳаққи шумо дуогӯ ҳастам тамошобинони азизи меҳрубон ва шумо низ ҳамеша дар ҳаққи мо дуогӯ бошед барои фотимаҷон пурсидем ки ман фотимаро чӣ хел дастадик мондам чӣ рад гирифтам нагирифтам чӣ кор кардам ман амин вақте ки хонаи харидам сразу заявление навистагӣ будам садикда мондагӣ будам ман дар тоҷикистон будам ки аллакай як моҳ пас ответаш омад ки фотимая садикда гирифтиян а мустафоя да дигар садик қабул кардиян алҳамдулилло ман рафтам заявление навистам ҳардаша якта садикда тоғрӣ карданд ман гуфтам ки хонам ҳаминҷо наздикай ва мехоҳам удобния ки ҳарча як садик биёрам илтимос кардам гирифтанд шуна тамошобино ана гул капуста ман ҷӯшондум ана ҳозир бирёнаш мекунам бирён мекунам ин махали орду руған вай орду руған мегум орду тухмай даиҷа орду тухмай руған намондагим ана ки ҳозир бисмиллаҳи роҳмани роҳим гуфта просто даруни ҳамин да бигем ки ина махали мекунем и тамом меандозем ман беҳад нағз мебинам ранги хел мекунем ки ами гулкапуст ранги гӯшбирёнай ман ами авқотҳои обычни шакаро гулкапуст ана бавая номаш чиай баклажонай ку баклажана бирён мекунем ана мухаллина беҳад нағз мебинам любители ҳамхали чизои обычнию ман гӯшбирёна редка нағз мебинам хали пастяна не редка
ҳавои мо имрӯз шамол, чӣ хеле ки бери шамол. Аллакай уже огоҳӣ ба тирамоҳ додиста погодамон. ана тамошобино гулкапустома бирён када гирифтум, сырха кушон кадам. бисмиллаҳи роҳмани роҳим када мехӯрам. Салати мая бинед хандаи сис нашаведа, болош ҷирғод рехтагӣ. Инам хали салатама нағз мебинам. Райҳон, помидор, будринг. Барои мо иштиҳои таом, касоне ки хурдестиям, барои шумо низ ҳамчунин. Кстати, апам нестае, ӯзиам наомадаед, кӯдакоша духтур бурдагие. Барои прививка, барои документ споришон. ин тарбуз тамошобино айрангаш чиққар ширинай. Тарбузоича беҳад ширинайҷа. Оли иншоаллоҳ ягон рӯз канамо кони тарбузо бурам. ҳавас дорам. Камо замини тарбуз. Ира бинда ош. Инам хали ки кац, начи пухтагиай. Вай, машаллоҳ, тарбуза бинед. Чӣ хушрӯ. Аҷоиб. беҳад ширин. тамошобинони азиз, вақте ки ман тоҷикистон рафтагӣ будам, ҳамонҷа ман званияи серебряни директорима маҳкам кардам. Компанияи Фаберлик барои ман 110,000 бонус пулӣ дод ва болои бо ман 100 чанд ҳазор оилӣ гирифтам ва ман ҳамин пулоя хостам ки азбаски ки ман он тиллоҳое ки ман худам мехостум дар вақти арӯсим надоштум. онсе ки доштум, хай худоро ҳазорон бор шукр мекунам, надоштум, не доштум, майда буданд ва ман худам ки духтари бузбала будам, ҳама вақт мехостум ки тиллоҳои калони ғавси граммошон бисёр бисёр боша. ҳамин хелия дӯст медоштум. мана худованд мана ба ҳамин рӯзҳоям расонд ва ман сразу ай ҳамин чала ман гӯшпорош кати гирифтагӣ будам, ба ёдтон боша, мана гӯшпорош ман ай ҳамин сепочкаша сразу заказ кардам ва якта чалаи дигар ман сепочкаву чалаи гӯшпори майдача боша, хеле нежнича майдача боша, уқа нағз намебинам. Хушрӯай, нежни хушрӯая ман да ҳамин чизи калон рости гапака маҳқулай рости гапа мегӯм надоштум. мана қати компанияи Фаберлик ҳамаи орзуҳо амалӣ мегарда. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. мана духтарои азизу меҳрубон, сепочкаш ва ана ин чалаям ман нахостум ки пули ман исроф шава. инам ранги пул дар бари одам меиста ва иншоаллоҳ хай худованд ай рӯзам нишон натиҳад, ҳама вақт амраҳи одам меиста. зеби зан хиёл мекунам ки ҳамин тилловорӣ, ҳамин украшени, ҳамин занака зебанда аста ва омодагия ин суннати пайғамбара ки мо худомона тилловорӣ гирему, мана иҷозат айда занҳои мусалмонда. ин 27 граммай духтаро, граммша ман 4000 рубл харидам. намедонам 100 чанд ҳазор шуд. 27 грамма мана 4000 ҳисоб кунед. ин чалам 4 граммай ба фикрам, 4 грамма ина 13000 гирифтам. мана ям ба фикрам нежнияй. мана ин чала, ин сепочкам. худоро ҳазорон бор шукр, беҳисоб шукрона мекунам ва худоро бо беҳисоб шукр мекунам ки анами хел подписчикои азизу меҳрубон дорам ки ҳама вақт мана дастгирӣ мекунанд, дар ҳама комментарияҳо, дар видеоҳо просмотрҳои нағз мегирам. ана ҳазорон раҳмат ба ҳама командаи ман, ба ҳама он занҳову духтарҳои ман зебои компанияи Фаберлик ва ҳама подписчикои ман ки имрӯз бо ман дар компанияи Фаберлик кор мекунанд ва имрӯз ман соҳиби анамин хел чизҳо шудам. албатта ин осон нест, занҳои азизу меҳрубон. ин
боб ин меҳнати манам ҳаста ки ман шабҳои бехобӣ кашидагиам, ана сардардӣ, ин бехобӣ, чашмсурхкунӣ, ин рӯзи дароз телефонда вай бигем ки дастов дарманд шидагия ай телефон қапия, мана результат тавостоид. Ман даволинам ай кори мекардагим, боз ҳам беҳисоб шукронаи Аллоҳи меҳрубон худованд ҳамаи занҳоро хушбахтии ин дунё ва охиратшона насиб бигардона ва ҳамаи паршикастаҳоя худованд хушбахт бигардона ва занҳои дӯстмедошта бигардонашона ҳама вақт шавҳарошон тотори сар гардонанд, шуна ҳурмат кунанд, шуна инчунин занҳо низ ҳамчунин. Бо чӣ гӯём, ҳаматон дар раҳмат. Ногуфта намона ки ана ҳамаи ҳамина ман граммша 4000 гирифтагим. Духтаро ҳоли мепурсанд граммаш чанқа буд. Инаш 27 граммай, хато накунам агар. Инша кати гӯшпору чалая 53000 49000 ё 53000 анамиқа гирифтагим. Ина 13000 плюс мана ин браслетам 80000, ин 20 граммай. Ҳама инамин то копеякаш ай пули компания Faberlic обши ҳисоб кардам, ҳамин тиловорим 370000 мешава обши. Ҳамаша ман а як одам харидагиам. Ва бисёри шумо духтаро мегӯянд ки у рӯз якта апаи мо пурсид ки Саида ман пули вай дастмона ҷамъ кардам, туда роӣ кунам, ман дар тариқи почта роӣ кун ё ки ягон роҳош боша роӣ кун. Занҳои азизу меҳрубон, ай ҳама хубаш ана ҳамин тилло, ҳама ҷода тилло як хелай. Равен ай магазино ана хутон дида харен, хутон маҳқулӣ, хутона дида харен. Анамин варианти беҳтаринай. Ман ягон кас роӣ карда наметавонам. Узри зиёд ай ҳамаи шумо, барое ки ин чизи арзон нест. Рости гап ман метарсам ин чизи арзон мебуд, кирта мебуд, патинка мебуд, духӣ мебуд кумайлаш. Лекин ина бояд ки шумо хутон кати шавҳаротон, апаву хоҳаротон, модаротон хутон рафта ай магазино интихоб карда харидорӣ кунед. Шахсоне ки дар шаҳри Новосибирск ҳастанд, апаи майсараи ман мефурӯша. Вай аллақе ҳама мешиноса, бе ягон номша гуфтани мана апаи майсарая ҳама дар шаҳри Новосибирск мешиноса. Ҳамин тиллоҳоя ман ҳамаша ай апаи майсара гирифтагим. ҳазор раҳмат апаи майсара, бисёр ҳам поддержка кардагия мана. Як бора ман пули тиллоҳоя додагӣ нестам. 100,000 анихе оҳиста оҳиста ман ҳамаша додагиамша. Як ҳафта пеш ман аз интернет-магазини Любимый Василёк ман барои кӯдакон ва барои Садик либос заказ кардагӣ будам. Ана имрӯз омадай. Иншоаллоҳи раҳмон хона рафта барояш мея распаковка мекунам. Анамин пледе ки ман мондагиам да болош ами пасилкара пледам аз бигем ки ами фирмаи магазини Любимый Василёк интернет-магазин. Анака ҳози ҳуй мекунем. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Упаковкаша бинед чиқай ба қуввати хушрӯ кардагиам. Мана ин якум пакеташ буд. Ин дуюм пакетша. иҷа и карат барои хидмам чанд чиз заказ кардам духтаро. Так, бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Майкачаҳо барои мактаб кӯдакомда заказ кардам ман. Барои айтаи киртаи сафед мепӯшику беҳад арзон буд. Ё 80 сум буд, ё 100 сум буд. Ҳамихе арзон буд. ҳоли ман иншоаллоҳ и карат ҳамаша бинам ку нархош кати гав занам. Майкаҳои беостин. Мана айтаи киртаи сафед мепӯшику хебе мулоимак. Ина ман Муҳаммадда заказ кардагим размери 36 барои кӯдаки 8 сола. Ин майкаш. Так, инаш чӣ боша? Ин майка шортикай ба фикрам ҳозир рӯй мекунем. Основной Фотима да иҷада ма бисёр заказ кардагим барое ки Садик да чӣ хела ами ҳама модарам мефураша ки ҳар рӯз кӯдакаш якта либоси тозаи хушрӯаки ҳалолак пӯшида рава барои Садик.
ина ман Фотимада заказ кардам. Арзоне ҳастанд ки 180 рублан ё 130 рублан анами қадаран. ҳоли ман силкаҳошро дар якум комментария закрепит мекунем, дуроен ҳатман тамошо кунем. Обязательно шумода маъқул мешавад. Баъд ям пастелин бельё пардаҳо ҳаме пурсидан духтаро дар WhatsApp. Иншоалло ирӯз кӯшиш мекунем заказ кардана барои шумо нишонтем. Мана ин шорти бурукчаш кати барои Фотимая заказ кардам. Мана мулоимаки хушрӯакай хебе. Ман резинкаи рости гап уқа нағз намебинам. Мана мин хебе беҳад нағз мебинам. Ҳами кӯдакам дам ки чизи хушрӯи комфортне ки пӯшондам, худмам роҳат мекунам, мегӯям ки кӯдак мақсад уже чувствовать мекунӣ, да ми кӯдак чӣ хел пӯшидагия, чӣ пӯшидагия уже чувствовать мекунӣ. Мана ин майка бурукчаш. Анакун и сета майка заказ кардаги будам. Якта бачаи апамдам заказ кардагим, баъд Мустафодам заказ кардам. Якташ ба фикрам калонай, ай бачаи акамай. Инаш ай Мустафо. Инаш ай Мустафо. А инаш ба фикрам ҳозир мебинем. Ана инаш ай Мустафою. Анаи бачаи апама кати Муҳаммад ҳардушта як размер заказ кардагим, барое ки бачаи апам хеле бачаи бигем 13 солаам боша, харобишу бозбалагиш чени Муҳаммадай. Либосои Муҳаммад спокойно намешаваша. Анамиам бояд донем ки ин чени Мустафояй. Ҳамиам донем ки барое ки кӯдак ҳастай фарбе хароб размерои кӯдакотона бояд обязательно шумо донем. Ана инаш барои худна пиҷама заказ кардаги будам. Барое ки вақте ки ман омадам ягон пиҷама ман қатъи наовардам аз шаҳри Новосибирск. Мана размери 50 пиҷама заказ кардам ман аз мин компания Любимый Василёк. Бе рисунка заказ карда будам, наличи набудай. Хай гуфтум меша пиҷама кушода ки хушрӯ. Хай и кати наку намоз намехонам ку ман. Ана ин бурукш кати. Бурукшам хебе мулоимаки хушрӯ. Дароз. Свети зарда ман нағз мебинам, кстати. Мана бинед чӣ хел мулоимаки хебе кати бурукш. Остин дарозошам ҳастай. Ҳоли остин дарозошам заказ мекунам. Икрат остин калташа заказ кардам. Иншоалло икрати дигариш остин дарозша заказ мекунам. Мана аҷоибот мада маъқулай. Ин 800 рубл. Ана мин да ёдам буд. 800 рубл кати бурукш. Дидед чӣ хел арзонай духтаро. Беҳад арзони хушрӯвай мада беҳад маъқул шид. Айс пас фақат гуфтам айми компанияи айми магазин интернети Любимый Василёк фақат заказ мекунам. Ана ин жемпирча барои духтари апама заказ кардам. Жемпирча надора рости гап либосои мо тобистон омадаем. Ба ман гуфтам ки ягон либос нагиб ёхмун азоб натием дар раҳрӯ курпача доштем. Ана ин жемпирчая духтари апамда заказ кардам. Духтари апам 2 солаяй. Ин спокойно мешаша. Ҳаст 2 солаҳое ки размершон ҳастай, ба ҳаст 2 солаҳое ки бузбаланд. А духтари апаи ман харобакай. Ана ин жемпирчаам ба ёдам неста ё ки 600 рубл буд. Инами ҳами хебуда нархаш. Ана инаш ҳозир мебинем. Спортивка барои Мустафо. Спортивка ба ёдам нестай, ина 4 года нестаги. Ана ба ёдам нестай рости гап ин чанд сум буд. Ё ки ина мо барои Фотима заказ кардагиам. 4 года нестаги. Ба фикрам ина мо барои Фотима заказ кардагиам. Ана бурукш набуд, ин худаш тоқа буд. Инам ба ёдам нестай ё ки 500 сум буд, ё ки 400 сум буд. Да ҳозир магазино да мери 1200 1500 рублай. Бовар кунед беҳад ина магазине ки ҳастанд мери беҳад қиматай. Мана инҷа нархош ба фикрам ҳастай. Ана ҳоли ман нархоша ҳамаша шумода гав мезанам духтаро. ана ин ласиначаҳоя Фотимада ман заказ кардам. Размери 104. Айфабеликам заказ кардаги будам. Ай Любимый Василёкам заказ кардам. Ина бинем машоаллоҳ чӣ хел хушрӯ. Светҳои ҳами рӯшан ман нағз мебинам духтаро. Мана хебе бо меёза беҳад мулоими хушрӯай.
сета заказ кардам шаид инаш кати кошкача кати ва ё ки айфаберлик заказ кардам ва ё ласина будан ана ино бурукчаян ино я меша ки кати майкача ҳол наҷада ма як гала майка заказ кардагим фотимада ҳамаи орзу ҳавасон барои фарзандом ҳам як кӯдаком да мегирам бовар мекунӣ ҳамақа хурсанд мешавам ҳам хеки дата куртак худам да гирифтагӣ бошам ман фикр мекунам ки якта ман не ҳамаи модаро ҳамин хелай вақт шуда духтаро манам надоштам кор намекардам зиқ мешидам зора мекардам шавҳар ман намеовард меовард кӯдакоя катиш намебурд меовард размер яктагӣ меовард акшона размерои калон калон меовард ҳами хезиқ мешидам вай либоса мебри чихела ҳами бо стандарт небоша бо дигарай ина Мустафо ҳамон рӯзе ки заказ мекардам да барам шиштагӣ буд ина Мустафо мандам заказ ка ина дута айми ба фикрам заказ кардагиам ё ки якта заказ кардагиам ина Муҳаммад да ман заказ кардагиам барое ки Муҳаммад да чизи сафед беҳад мезеба барои 8 лет заказ кардагиам Муҳаммад да беҳад мезеба чизи сафед ина Муҳаммадҷон да заказ кардагиам ана ин майкаша Мустафода заказ кардагиам Мустафода оз ман нархоша мегӯм хебе мулоима кан духтаро качес дошта ман гап надорам ино пат намегиранд безеб намешаванд ана ин майка кати шортикчаш Фотимада барои шавховравиш заказ кардам типа пиҷама бар ин акине да беринам пӯшӣ мешаванд ман кӯдакомда рости гап ягон бор инам хали майкаи беостинча кати шортикча беринда Фотимада ман ягон бор пӯшондагӣ нестам ана ина майкача барои Фотима аз инҷа нархоша бинамда ман анамин майкачаҳо духтаро 193 рубли мана футболка для девочек навистагиай 193 рубл ина ками камшда да обычный не магазино брай ай 300 рубл болояй ина ман гарантия метиҳам ман бисёр гаштагиам магазино пул надоштам рости гап мегаштам нархи навоя тамошо карда вақташда ана вақте ки модар кор ки кунад духтаро жилет намекунад барои фарзандаш ман барои худам чизи кам мегирам не ки мехоҳам ки фарзандои ман ай ҳама чи тенҷ бошанд ин ако орзуи чандсолаи ман айда ми кӯдаком рангу баранг пӯшанд рангу баранг хӯранд гарданд ай ягон чи камбудӣ надошта бошанд ин майка ман ҳам розови ҳам зарча барои Фотима гирифтам ино ягон исроф намешаванд ин мепӯша Фотима хушрӯча ин майда меша духтари апам мепӯша ман метим да бисёр метим нигоҳ мекунам ана безеб нашава хушрӯ нигоҳ мекунам доғ мева чевада пешбандак дора кӯдакома пешбандак мепӯшонам мехӯронам ана ин футболка барои 8 лет ози ман меёвам 128 размераш манам ин футболка 193 рубл духтаро футболка для мальчиков 8 лет 128 сантиметр 193 рубл манам ин футболка качествашда бинен 700 рубл кам нест айда магазин хоҳ бовар кунед хоҳ не 700 рубл ин кам нест да магазин нигоҳ кунед качествашда ҳами доступни интернет магазин любимый Василек беҳад магазини супер магазинам бигем хато намекунем ин майкаҳо 193 рубли инда бо сирхшам гирифтам Фотимада баъд вай гирифтам якта платья гирифтам Фотимада платья гирифтам ҳози ман платья мегум нархш чанда платья 493 рубл мана духтаро платья 473 рубл 473 рубл ин ками камшда 1500 ҳаст айда магазин инами нарх кадоме ки инами детский магазин бисёр мерава медона вай нарха ками камшда 1500 ҳаст инами якта ласина категория агар 2000 меғалта бовар кунед духтаро ҳами хе платья хушрӯ мана материалша бинед чихе хушрӯак Фотимада мезебай хали цветои фиолетовый мезеба Фотимада ана ин брукша мана ин брукша бачаи апам да рости гап ман заказ кардам 11 лет мана 146 сантиметр 11 сола ҳозир мебинам нархи инам нархи ин ҳозир ман мегӯм нархша
Мана брук для мальчиков на 11 лет 473 рубл. Ай ҳами бурукҳо ман 700 рубли Муҳаммад Мустафода айнами магазини пеши хона рафтам харидам. 700 рубл ма харидам. Ина 473 рубл. Ин хуб нест охи, бо айхона намебурои айми мегем ки телефон через телефон заказ мекунӣ. Ина бачаи апам дак метием. У каратина платья чани духтари апам буд. Мана ин ласина баъд бисёри ласинаҳое ки ай компания Фабелик заказ кардагӣ будам ваям да духтари апам шуд. Сета ласинаш размери духтари апам бромад. Ана инша барои духтари апам заказ кардагиам 3 года. Ино 400 ҳозир мебинем ласина. Ино качествоашда духтаро гап несте. Ласина мана 3 года 420 рубл. Ина качествоашда гап нест. Ин ками камашда да магазин 800 рубл меиста. Мана выгодный магазин, арзон, ҳама вақт скидкаҳош кати ҳама мекунанд. Клиентои постояннишонда. Мана ин футболкаша ҳозир ман мегум нархша. Ин толстовкаш 578 рубл буда инамин. Ин духтаро агар бовар кунем магазина кадомике бо мегум рафтагӣ ки боша ин ай 800-900 сум боло ҳасту кам нест. Ина яктами бурукча мегириша кати бурук идеальная форма мешава. Ана ба худам да дута пиҷама заказ кардагӣ будам. Пиҷамаҳои худам даже ман да шумо қимат гуфтам. Мана 789 рубл пиҷамаи ман. обши хулоса ҳама инами закази ман 8000 шудагия. 8000 да бигем ки як сола либосмо ман гирифтагиам. Ин пиҷама барои Муҳаммадҷона ман заказ карда будам. Мана нав да ёдам зад. Худам да як пиҷама заказ кардам, наличи набуда навистан сразу дига ҳар шаб бирад кардам ва ишароя кардан. Ин пиҷамаи ман Муҳаммадҷон да заказ кардагиам. ҳозир мегӯм ин пиҷамаи нархша. Ин тинка ки обгӯй неста ина бинеку ва як камтарак начоскати тёпленький пиҷама майкаш кати футболкаи остин дарозш кати нафтам кани якта заказ кунам. Чӣ хела ваёш качествоаш ҳозир нархша мегӯм. Мана ин пиҷама 128 размераш 789 рубл. Женская пиҷама, пиҷамаи ман бежевая мишка 779 рубл. Нархоша дида чӣ хел доступни, арзон, супер качество. Пиҷамаи Фотима 413 рубл кати шортикаш. Просто охи бигӯй ки безебакай не охи. Ина бине кати брукаш. Пиҷамаи Фотима кати брукаш. Мана духтарои азиз, обязательно шумоям заказ кунед. Беҳад магазини хушрӯ. ҳоли ба мо танаи кӯдакода пӯшонда видео мекунам. Шумо бине ҳоли кӯдаком да саъи дикан рафта биёрум пӯшонамшона. Шумо бине баъд да танаи кӯдак бо чӣ хел меиста. ҳамаша да танаошон пӯшонда иншоалло бо баҳри шумо пешкаш мекунам. Барое ки бо да тана кӯдаки пӯшид бо дига хелайда уверенӣ меша барои харидантон. ана михе занҳои азизу меҳрубон, кӯдакоя биёрум обязательно бо видео мекунам. ана ин наскичаҳоша нишон надодам. Наскичаҳошда вообще ман гап надорам. Беҳад наскии хушрӯ дорад. И карат ман ҳамин вақте ки заказ мекунам якта ва ҳамин як пачкаи калон наскичаям заказ мекунам. У карат наскичаҳоко барои духтари апам майдача бромадан, калон бромадан, чани Фотима бромадан. И карат размери майдачаҳокоша заказ кардам ки духтари апам дам шавад. Мана качествоашда ман вообще гап надорам. Беҳад хушрӯакай. Ира бине резинаш чӣ хел качествени фасонай бо тагашда хеле вай дора. Резинак дора ки барои кӯдак нахалтидан дар рӯи нилони пол защитник дора. Ино размери пои духтари апаман. ана як пачкашда ана 6 дона дора. 6 расцветка дора. ҳозир нархша мегум нархи наски чанд сум. 6 донаш да як пачкая. ҳозир нархша мегум.
як дона наскиш 55 рубл будай. Як дона наскиш 6 донаш 330 рубл. урӯз ман як дона наскира 70 рубл да Фотима гирифтам. Бо ин хали зашитни надошт. Баддав кухни рафти ҳамихе ғалтид ба зону зад. ин бо плюси мана ина бинам ахи зашитник дорад. Чихе хушрӯ бо качествени. Холоса бо ана михе дар дарини бори шумо чек мешава. Қати нархош, қати ҳамаш бе ташвиш метонен ки шумо заказ кунед. Магазин беҳтарин магазин ай, аҷоибот качества. Ана ҳамаш мошаллоҳ. Худованд ки битята ҳаракат ки кунӣ, албатта ки метята. Намега ки духтаре ки ба сауди бесауди диплом дорӣ надорӣ. Ман духтаро ягон ҷо хондагӣ нестам, ягон диплом надорам. Ҳамаш ҳаққи ҳалоли меҳнати худам кор мекунам. Чӣ хеле ки хоҳам фарзандомда ҳамихе харид кардистам. алҳамдулиллоҳ беҳисоб шукронаи худо. Дар хонаи худмон продукта айпили худмон ҳамаш айп беминнат. Ин бовар кунед, ин қадри мо дар ҳамон шахсое мераса ки вақте ки худаш кор мекуна ба орзу ҳавасаш мераса. Ин уже як бигем ки як удоволствияи дигарай да. Уже спокойно мешӣ. ҳамин зиндагияку нағз мебинӣ. оз шахсоне ҳастанд мара гуфтестиянд ки бемардина маъно надора. ҳози ҳамин психически ман да ғалтидагӣ нестанда. Ман кадом рӯзҳои айсар гузарондам ва ҳози ман чӣ хел зиндагӣ дорам. обычный одами мусулмон бояд чӣ хел зиндагӣ кунад. Ана мехел зиндагӣ дорам. бовар кунед духтаро да. сидқан мегӯм. сидқан аз души ман ами ҳамаи ғаму андӯҳ хурсандӣ зиқима фақат шумо кати рӯи рост гап мезанам. бисёре аз занҳое ҳастанд ки дар ватсап ма менависанд ки ҳазор раҳмат барои наворҳот ки дар зиндагӣ мо аллакай дилгарм шудем. аллакай мо феълу рафтормон дигар шуд. ин ма уже айми гапои ваё ҳис мекунам ки значит видеои ма ягон мотиватсия барои занҳои хонашин додестай. ана мехе духтарои азиз меҳрубон. ина тамошобино пиҷамаи Фатима да танаш. сарша шуштум. ина айсади говардам берун бурдумша. сарша шуштум. ина пиҷамаша пӯшонд. Фатимчи? ана ин майкаи Муҳаммад тамошобино. нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ да танаш. дарози фасон истода. Машаллоҳ бачаи ман. худаш вибр када. духтарои азизу меҳрубон, ман видеое ки чӣ хел ай любимый Василёк заказ мекунӣ шумо да нишон метиҳам. ин ай телефони апа ман запис кардистам, видео кардистам. мана ҳамин видеое ки ман аз да каналам партофтагии ман ҳамин якум комментария дроен. мана молодая мама закрепит кадагиай ҳамаи силкаҳои любимый Василёка. кадом чизе предложение ки дошта бошен ҳаваиш кади шумо дуромада метонед. ман ки вай дорум. ана эмайл дорум. ман метонам эмайлам кати дуром. мана кадомед ки вай дорен. телеграм дорен. ҳама силкаҳош ҳастен. ман якумушда медорам тамошо кунед. ман аллакай дар сайти интернет магазини любимый Василёк қарор дорам. ман ин се нуқтаи боло ҳаст ку ман ин баробаро болои ҳамина мечиқем. инҷида наистагия чиш мода дар корай. ман фақат детинда медорам. дети мана одежда медорам. для девочек медорам. ман фақат ҳамиҷа медорам да. мана нарху навош. мана футболкаҳо. мана ин футболкаҳое ки ман Фотима 193 сумаҳоша заказ кардагӣ будам. пад вибр кадомеша ки хоҳен шумо худтон заказ мекунед. ҳамаш качестваш дар дараҷаи олӣ. супер качества. мана майка кати шортикчаш. вақте ки шумо добавид мекунед мана ин ду нуқтачае ки баробар вибирад размер настаги ҳаминҷая меҷиқен. мана 2 года 5 лет мана 6 лет. мана ман Фотимада 104 гирифтам. 4 годада инҷада ҳамаша указат кардагия ки чанд солада чӣ хел заказ мекунӣ. ман 104 фақат заказ мекунам. 4 солаи ман уже вибират кардам. поёнакша диде кабутак данастагия положить в корзину. положить в корзину. аллакай ин корзинаи ман ҳаст болода якта. ман оз корзинам дорам. якта уже ман корзинамда добавид кардам.
мана жемпирча кати бурукчаш ғавсак 613 рубл. баъд вай мекунед шумо применита ана ман уже я зарегистрирована ҳози ман ҷиқам дахтаро ҳама адреси ман меброя мана так инҷа ҳози код гуфтестай ҳози ман заказ намекунам ман уже регистрация шудагим дар инҷа шумо покупатели фамилиятуна имя отчестватуна инҷада уже ваи ман имайл хулоса тамошобино ман ай телефони апам видеоро дар телефони худам партофтам ки 2 минуту 50 секунд мерафта ҳамаш наомад охири навор наомад охиришда шумо ҳамаша мехоҳед пайҳам меброя подсказка барин ҳамаша регистратсия мекунед худтона ҳама даниётуна номи шаҳртуна адресои хонатуна ҳамашона менависен продолжить пулша хоҳен через карта расшод иншорт ҳамаш меброя ягон чашмбандӣ неста осонакай чихеле ки ами умуман интернет магазина чихеле ки добавить корзина мекунӣ продолжить мекунӣ пайҳам ҳамаш баромадан мегирӣ кадан мегирӣ адрес хона ҳамара ки мезанӣ ҳаминам ҳамин хела ҳамаша тариқи телефон ёд гирен дахтаро ёд гирен аллакай замона пешрафтагиай кӯшиш кунед то наворҳои оянда худованд нигаҳбонатон.